як тарси ҳама ганда халқи мо ба зиёдтарин тарс страх критика. Ман ба ҳамамин буд. ҳамеқа метарсидем ки як кас нафаҳмад ки як хатои мана бина айб аст, чунки мо аз ҳамин хурда ҳамин хел талбия мекунанд, мегӯянд ту эҳтиёт шав, ту ин кора накун, ту ин хел накун, айб аст, шарм аст, мана ҳамин хеле айбтарс шав, ба нангу номус шав. Одамо гум мекунанд ки нангу номус шав. Тавоно шав, номус мана ин буданаш дар кор. А страх критика ин наоборот туя ақиба мебарад. Ду нагирам мактаба ё сехун нашавам, ё ки мана мисол ана ҳамин страх беҳад як кас фаҳмад шарм мекунӣ, ҳамсоҳо нафаҳмад, знакомого что бы не встретил. Мана ҳамин страх критика беҳад халқи мо ба зиёда. Халқи мо барои худаш зиндагӣ намекунад, барои ҳамсоя зиндагӣ мекунад. Фаҳмиданӣ да? Чӣ хеле кунам ки удивит ҳамсоя даволем бошад, хештабор даволем бошад, дигаро туя хуб гум, бале гум. Ман як кас як чӣ гӯ, як кас гуд ки хуб будааст. Не, ту барои худат зиндагӣ кардан ёд гир. Халқи тоҷик ба анамин чи беҳад бисёр барои худаш зиндагӣ намекунад, барои дигаро. Телефони крутой харидан ки дигаро гум ки вай зур будааст, ё ки мошини крутой харидан ки дигаро гум ки беҳад зур будааст, ё ки мана ин чӣ гум хуни хуб кардан ки дигаро нангам набандан, шарманда нашам. Да ин гапҳо ҳамаш барои дигаро.